салом дӯстон, Муҳаммад Салоҳ чанд вақти охир дар маркази таваҷҷӯҳи омма қарор дорад. Агар давоми 4 моҳи охир мавзӯи рафт ба ӯ бештар аз ошхонаи варзиш буданд, пас дар рӯзи охир хабари асосӣ вобаста ба ӯ умуман ба футбол рабте надорад. Футболбози мисрӣ барои акс гирифтан дар муҳити солинавӣ мавриди танқид қарор гирифт. Мо дар ин бора алоҳида гап мезанем, аммо назари шуморо донистан мехоҳем, ки чӣ гуна қабул мекунед чунин рафтори кумири худро. Дӯстон, топ чемпионатҳо ба танаффуси зимистона рафтанд, аммо чемпионати Англия давом дорад. Ньюкасли дар ботлоқзада дар майдони худ Роналдоро бо Манчестер Юнайтед пешвоз мегирад. Арсенал бошад бо Вулверхэмптон рақобат мекунад. Ливерпул бозии мушкил дар меҳмонӣ дар Лестер дорад, а Челси дар кризис буда Брайтонро қабул хоҳад кард. Тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед бозам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ дар тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Дар ҳоле ки дар дигар чемпионатҳои аврупоӣ танаффуси зимистона аст, дар Англия ҳама ба футбол машғул мебошад. Марҳилаи боксингдей бо бозиҳои аввалаш дили ҳар як мухлиси футболро дар ин фасли хунук гарм кард. Бозиҳои пур аз интрига ва лаҳзаҳои ҷолибу диданӣ сурат гирифтанд. Акнун суҳбат атрофи ҳамин бозиҳо меравад. Аз 10 рақобати дар нақшабудаи имшаба 3 бозии футболи Англия ба вақти дигар гузаронида шуданд. Ин бозии дастаҳои Ливерпул Лидс, Вулверхэмптон Уотфорд, Бёрнли Эвертон мебошад. бозӣ бошад дар шаби гузашта бо ҷолибияти хоса баргузор шуданд. Пештар аз ҳама диққати ҳамагонро рақобати дастаҳои Манчестер Сити ва Лестер ба худ ҷалб намуд. То дақиқаи 25-уми рақобат шогирдони Роҷерс ба дарвозаашон аллакай 4 гол сар доданд, вале пасон ба худ омада ба бозӣ баргаштанд ва аммо ин қаҳрамонии онҳо ҳеҷ кӯмакашон накард. Манчестерҳо бо 3 голи дигарро тирвор дар дарвозаи Лестер ҷо карда бо ҳисоби 6-3 ғалабаи муҳимтарини худро ба даст оварданд. Дар 3 бозии охир шогирдони Пеп бо ҳисоби умумии 17-3 рақибонро пуф карданд. Табиист ки Сити дар зинаи якум боқӣ монд. Челси дар ин давр ки бозиҳои даври 19-ум баргузор шуданд, дар сафар бо Астон Вилла рақобат кард. Ҳисоби голҳоро автоголи Рис Джеймс кушод. Шогирдони Тухел агар дар ин бозӣ ҳам ноком мешуданд, мавзӯи буҳрони Челси авж мегирифт. Лондониё тавонистанд ин бозии муҳимро ба нафи худ ба анҷом расонанд. 2 пеналтии Жоржино ва 1 голи Лукаку пирӯзии Челсиро таъмин карданд. Дастаи дигари шаҳри Лондон Арсенал маззаи ширинии зинаҳои Лига Чемпиониро эҳсос карда, дигар онро аз даст доданӣ нест. Шогирдони Артета бо шарофати дубли Сака ва голҳои Киран Тирни, Ляказет ва Смит-Роу бо ҳисоби 5-0 ғалабаи калонро бар Норвич соҳиб гашта, мавқеашонро дар зинаи 4 мустаҳкам карданд. Борои мустаҳкамӣ яке аз рақибони асосии онҳо барои ин зина Вестхэм кӯмак кард. Ин ёрӣ дар натиҷаи мағлубияти шогирдони Моес дарк шуд. Саутгемптон дар Лондон бо ҳисоби 2-3 Вестхэмро шикаст доданд. Пойтахти Англия шаҳри Лондон дар ин шаб пур аз голҳо буд. Дар як бозии дигар бозингарони Тоттенхэм дар майдони худ 3 голи беҷавоб ба дарвозаи тими дигари пойтахт Кристал Пэлас равон карданд. Кен, Сон Хем-мин ва Лукас Моура 3 голро байни ҳам тақсим карданд. Бозии дигари имшабаи боксингдей рақобати Брайтон ва Брентфорд буд, ки дар он дастаи Брайтон бо ҳисоби 2-0 дастболо шуд. Дар марҳилаи ҷолибтарини футболи Англия моро 2 даври дигар аз пеш интизоранд. Муҳаммад Салоҳ аз кишвари мусулмоннишин аст ва маълум аст ки дар ватани худ машҳуртарин шахс мебошад. Ӯро дурахшонтарин нафар аз кишвари Миср гӯем иштибоҳ нахоҳем кард. Бо фиръавнои машҳур, пирамидаҳо ва Муҳаммад Салоҳ оламиён Мисрро мешиносанд. Футболбози машҳури мисрӣ чанд сол боз мехоҳад мувозинатро байни Англия ва Миср пайдо кунад. Ӯ дар баробари аз кишвари ҷаҳони сеюм ба мамлакати тараққикарда рафтанаш ин балансро пайдо карда наметавонад. Гап сари он меравад ки Салоҳ бо аҳлу пайвандон суратеро дар назди арчаи солинавӣ гирифта, онро дар сомонаҳои иҷтимоии худ ҷо дод. Яку якбора комментарияҳои таги ин пост кафиданд. Моҷи бузурги норозигӣ пайдо шуд. Арзу шикояти асосии он аст ки Салоҳ ҷашни бегонаро истиқбол карда истодааст. Дар шарҳҳо аз ҷумла чунин навиштанд: ин ҳаром аст, ин гуноҳи бузург аст. Баъд аз ин кор ту бояд дигар худро мояи ифтихори арабҳо нагӯӣ. Ман баъд аз ин дидани ин пост якбора аз рӯйхати дӯстонам туро кур кардам ва ҳоказо.
вингери дастаи ливерпул одатан чунин суратҳоро шарҳ намедиҳад ва дар посташам ба ягон кас ҷавоб надодааст. чунон менамояд ки шарҳ ҳам доданӣ нест. На танҳо дар кишварҳои араб, балки дар кишварҳои зиёди ҷаҳон бозингари ливерпулро бо мусулмон будан ва пайрави дини мубини ислом буданаш меписанданд ва маҳбуб медонанд. тоҷикистонро ҳам метавон ба қатори чунин давлатҳо шомил намуд. агар бо футболбозони дигар қиёс кунем, мусулмонони машҳур аз акс гирифтан дар пеши арчаи соҳилнавӣ ва мондани он дар шабакаҳои иҷтимоӣ худдорӣ мекунанд. аз ҷумла Садио Мане ва Пол Погба чунин суратҳо надоранд ва агар ҳам дошта бошанд, пешкаши омма нашудаанд. Президенти дастаи Барселона Жоан Лапорта омодааст ки ба корҳои трансферии Реал Мадрид халал расонад. дар сатҳи роҳбарикунандаи дастаи Барселона аз он метарсанд ки хатти ҳуҷуми эҳтимолии мадридиён метавонанд аз футболбозони мисли Холланд ва Мбаппе дар якҷоягӣ ташкил ёбад. дар чанд воқеаи кори Лапорта иқрор шудааст ки бо ҳар роҳу восила сади роҳи ин трансфер мешавад. Президенти Барса рӯшо тарсу ҳароси худро аз дидани сегонаи эҳтимолии хатти ҳуҷуми Реал дар симои Винисиус, Мбаппе, Холланд ишора мекунад. аз ин рӯ президенти Барса ният кардааст ки Холландро ба Каталония барад. ин яке аз нақшҳои ӯст. плани Ай Лапорта на харидории Холланд, балки ба сафи Реал ӯро иҷоза надодан аст. Лапорта хуб дарк мекунад ки бо трансфери Мбаппе ӯ ҳеҷ кор карда наметавонад, пас бояд ба Холланд часпид. харидани ҳамлагари норвегӣ барои дастаи Барселона хеле душвор мешавад. Каталониён Ферран Торреси барои Гвардиола нодаркорро бо нархи 65 миллион тавассути Насия хариданд. Борусия Дормунд барои Барселона на хеши модар мешаваду на хеши падар. барои ҳамин ҳам маблағро якбора талаб мекунанд. Барса дар он ҳолате қарор надорад ки бозингарони дар таҳт бударо ба сафаш ҷалб намояд. Лапорта албатта бо чунин нақшаҳои голливудонаи худ ҳолати кунунии Барсаро мефаҳмонад. интизорӣ мо ДНК-и Барсаро бармегардонем. даста барои тамоми ҷоизаҳо мубориза мебарад. ҳақиқат бояд сади роҳи гузариши Холланд ба Реал шавем. соли оянда барои баромадан ба Лигаи Аврупо мубориза мебарем. интизори албатта ба ҳақиқати президенти Лапорта ҳеҷ наздикие надорад. умуман Барса ба ҷои пешбоҳ додани Реал бояд масъалаҳои дигарро ҳал кунад. айни ҳол вазифаи асосии кулли Барселона дар ҷадвал гузаштан аз грандҳои ба мисли Райо Великано, Бетис ва Реал Соседад мебошад. шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.